короче полиция омад розе дид ба фикрам сеюм одаму шакгирехт рафт ба фикрам чӣ хеле кард ки рози ҷое рафт розе меянд размер мекунанд айби кишидай баъд страховка меояд ҳамаша муайян мекунанд қадиме ки виноват набоша пули мошинша нимша мегира ё поли худ пули мошинша ба фикр мегира. инами ҷада паста яъне да як ҳафта то 3 4 2 та мошин меоянд мезананд ба ҳамдигар короче авария мешавад. бародаро дидем да ҳамин ҷа та як ҳафта 2 та 3 та авария мешавад. ду та мошине ки аварийнико гиронанд якташа як тараф омад якташа як тараф ина максимални 5 минут нагузашта политсия уже омад. ҳозир ки гунаҳгоре муайян мекунанд. короче политсия омад салом алейк мекунанд мегӯяд сӯзи ту инҷи настроение дачӯша. короче ба фикрам ку ин ҳамин мошине ки ҳамин бмв ки дар тараф истодагия и виноватай авайш виноват нестай барое ки и дар куни вай задагия бояд инҷа муайян кунанд ки кӣ дар сарх гузаштагия. бари кун шудагиша вайш отдельно пурсидестан иша отдельно ку иш чӣ мега вайш чӣ мега.